наврӯз қурбони рӯзноманигори ҷавоне аст ки қадамҳои аввалини худро дар ҷодаи журналистика мегузорад. имрӯз ӯ яке аз ҷавонтарин кормандони нашрияи ҷавонони тоҷикистон ба шумор меравад. наврӯз ҳанӯз аз даврони донишҷӯӣ бо ин рӯзнома ҳамкорӣ мекарду аз беҳтарин мактаби эҷодӣ будани он огаҳ буд. пас аз хатми донишгоҳ бошад бо тавсияи устодони пуртаҷриба маҳз ба ҳафтаномаи ҷавонони тоҷикистон ба кор омад. тӯли 4 соле ки дар донишгоҳ таҳсил кардем, мо бештар ҷанбаҳои назариявии касби рӯзноманигориро омӯхта будем. Аммо вақте ки ба идора омадем, дар ин ҷо тамоми нозукиҳои касби журналистӣ ё рӯзноманигориро дар амал омӯхтем ва дидем ва то имрӯз масалан бо роҳбарии собиқадорони нашрия пайваста кӯшиш мекунем ки ҳамун аз нозукиҳои ҳамин касбро беҳтар омӯзем ва дар таҷриба амалӣ намоем. нашрияи ҷавонони тоҷикистон ҳанӯз аз оғози фаъолияташ минбари ҷавонони соҳибзавқу соҳибистеъдод буд. имрӯз низ дар саҳифаҳои он матлубе рӯйчоп меояд ки бештар фарогири масъалаҳо вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни рӯзгори ҷавонон, бедор кардани ҳисси миллии онҳо ва тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. ҳамзамон хонандагони онро низ аксар ҷавонон ташкил медиҳанд. рӯзномаи мо азбаски нашрияи кумитаи ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ аст. мавзӯи мо асосан худ аз ҳамин маълум аст ки дар мавзӯи ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ мо менависем. ин албатта мавзӯи асосии мо ҳаст ки дар ҳар шумора доир ба ин мавзӯъ матлаб омода мекунем ва дарҷ мекунем. ва дигар мавзӯе ки мисол мо вай мекунем, инҳо ҳам албатта тарбия ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон, инчунин дар мавзӯи бештар варзиш дар деҳот, муҳоҷират ки имрӯз аксари ҷавонони мо аксар не бархе аз ҷавонони мо дар муҳоҷират қарор доранд. аз ҳаёти онҳо ҳатто борҳо ҳам буд ки мо ба федератсияи русия сафар доштем бо дастгирии кумитаи ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ ба шаҳрҳои Твер, ба шаҳрҳои Ленинград, Москав, Волгоград ва соири дигар кишварҳо ки аз ҳаёти муҳоҷирони кории тоҷик саҳифаҳо чоп кардем. дар давраҳои гуногун нашрия ташаккул меёфту доираи мавзуоту хонандагонашро васеъ мекард ки дар ин саҳми соҳибқаламону роҳбарони он хеле калон буд. шурӯъ аз нахустин сардабири рӯзнома ғуломризо ализода то ба имрӯз 31 нафар ба ҳайзи сармуҳаррири ин ҳафтанома фаъолият кардаанд ки яке аз онҳо адиби шинохта Ато Ҳамдам мебошад. солҳои роҳбарии Ато Ҳамдамро чун даврони тиллоии фаъолияти нашрияи онрӯзаи Комсомоли Тоҷикистон маънидод мекунанд. худи адиб калиди муваффақияти нашрияро дар фаъолияти тавъами рӯзноманигорон, ҳақиқатнигории онҳо ва масъулияти баланди ҳар як эҷодкор медонанд. вазифаи аввалини ман ҳамчун роҳбар аз он иборат буд ки бояд як коллективи аҳлу иттифоқро ман бояд ки ташкил намоям. чунки агар коллектив аҳлу иттифоқ набошад, агар ҳар кас аробаи худро ба ҳар тараф агар кашад, кор пеш намеравад. вазифаи ман ҳамин буд ки аввал коллективи хуби эҷодия бо иштироки намояндагони тамоми манотиқи кишвар дар ин коллектив ҷалб намоям. як командаи худамро бояд созам ва шукри худо ки аз ӯҳдаи ин кор мо баромадем. ва баъд омили дигари пешравии кори газета он буд ки ман бештар такя мекардам ба истеъдодҳои ҷавон. ман аз ҳеҷ чиз наметарсидам ва ҳатто ман аз мактабҳои олӣ рафта бо бачаҳо, бо журналистони оянда суҳбат мекардам ва беҳтаринҳоро барои кор ҷалб мекардам. ва чизи дигар ман талаб мекардам ки мо бояд фақат ҳамеша ҳақиқатро нависем. чунки нони журналист ин нони ҳалол аст. агар мо ина эҳсос кунем, нони ҳалол аст. ва на ҳама аз ӯҳдаи ин кор баромада метавонад. буданд шахсиятҳое ки хай баъд тарки вазифа карданд, лекин онҳое ки ба ин кору ба ин ном содиқ буданд, кор карданд, худашонро нишон доданд ва ман талаб мекардам ки ҳамеша аз паси ҳақиқат раванд, гапи ҳақро гӯянд. ҳангоми ҷанги шаҳрвандӣ низ аҳли эҷоди ҳафтаномаи ҷавонони тоҷикистон рисолати аслии худро фаромӯш накарда, ҷон ба каф сӯи коргоҳашон мерафтанд, то ки мардумро ба сӯи равшанӣ ҳидоят намоянд. шояд имрӯз барои журналистони навэҷод, ҷавонон ва умуман хонандаи ҷавон боварнокарданист, аммо
даъват ба сулҳ ва сухан аз ваҳдат гуфтан ва талаби дӯстдории миллат кардан ва гирди давлати тоҷикон гирд омадан ва аз ҳукумат пуштибонӣ кардан ва миллатпараст будан, ин ба марг баробар буд. Чунки он замон қувваҳои ҷудоихоҳ, қувваҳои ҷангхоҳ, сипаҳсолорон ба ном боевику қумандонҳое ки дар ин ҷоҳо танҳо тавассути калашников ҳукм меронданд ва нони онҳо ба масал вилкаву қошуқи онҳо автомат буд, онҳо ҳеҷ намехостанд ки дар ин кишвар сулҳ шавад. аммо ҷавонони тоҷикистон аз нахустинҳо шуда паҳлӯи ҳукумати марказӣ ва паҳлӯи сарвари ҷавони давлати худ қарор гирифт. дар он вақт Эмомалӣ Раҳмон ҷавон буд, ҳамаги 40 сол дошт. мо фикр мекардем ки он як порае аз мост ва чун бонги озодиву бонги сулҳу бонги ваҳдат мезад, ҷавонони Тоҷикистон комилан ва куллан атрофи идеяҳову ғояҳои давлатдории насли нави ҳукумати Тоҷикистон гирд омада буданд. ва ман доимо мегӯям ки ҷавонони Тоҷикистон яке аз газетаҳоест ки дар солҳои муҳликтарини Тоҷикистон барои пояи сулҳро гузоштан хизмати арзандае кардааст. дар ин айёми пуртуғиён рӯзноманигоронро фикри ояндаи ватан ба ҳам пайваста буд ва онҳо яке аз аввалинҳое буданд ки нидо аз сулҳу ваҳдат ва якдилии мардуми якпорчагии ватан мезаданд. аксарияти журналистони мо ё ба Русия гурехтанд, ё Афғонистон рафтанд, ё Ирон рафтанд, ё хориҷаи дуру наздик рафтанд. бархе ба ватанҳои бобоии худ ба Хуҷанду Кӯлобу Рашту Қурғонтепа фирор карданд, чунки дар Душанбе хаос ҳукмрон буд. аммо ягон нафар аз аҳли редаксияи ҷавонони Тоҷикистон фирор накарда буд. мо ҳамамон дар ҳамин ҷо будем, сер гӯшна тар хушк мехӯрдем ва кор мекардем. мавҷудияти мо, мавҷудияти редаксияи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳамин бинои баландошона ки имрӯз моломоли одам аст, ин худ шаҳодат аз он буд ки дар ин ҷо зиндагонӣ давом дорад ва мардум ҳар вақте ки тирезаҳои моро шабона медид ки тирезаҳои мо чароғон аз ва ин редаксия кор мекунад, дар дили мардум як умед, як оташаке медурахшид. аз он хонаҳои баландошона медиданд. ман инро намебофам. он одамое ки моро мешинохтанд баъдан мегуфтанд ки мо ин тирезаҳоро дида мегуфтем ки журналистони тоҷик ҳоло ҳам ҳастанд. мактаби эҷодии ҷавонони Тоҷикистонро метавон яке аз беҳтаринҳо номид, зеро чун ба гузашта назар медӯзем, аён мегардад ки қариб кулли адибону нависандагони машҳур ки пешгомони адабиёт ва журналистикаи имрӯза ҳастанд аз ин мактаб гузаштаанд. мактаби эҷодии рӯзномаи Комсомоли Тоҷикистонро устодони бузурги адабиётамон сар карда аз устод Турсунзода ки солҳои 34 котиби масъули рӯзнома буд, устод Сотим Улуғзода, Мутиёло Наҷмиддинов, Саидалӣ Маъмур, Гулназар Келдӣ, Гулрухсор Сафиев ва боз бисёр даҳҳо ҳазорҳо нафар адибоно моро ин рӯзнома тарбия кард ва намунаи эҷодиёти онҳо аввалин бор дар ин рӯзнома чоп шуда буд ва мо имрӯз бо ному кори онҳо, бо ҷодиёти онҳо ифтихор мекунем ки онҳо ин мактабро гузаштанд. феълан низ рӯзноманигорони зиёде ки имрӯз дар васоити ахбори умуми гуногуни Тоҷикистон фаъолият мебаранд, маҳз аз фазои эҷодии ҳафтаномаи мазкур таҷриба гирифтаанд. ман ҳамчун қаламкаш аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон оғоз ёфтаам. ҳанӯз солҳои мактабхонӣ аввалин матлаби ман дар рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон чоп шудааст. солҳои донишҷӯӣ ҳам аввалин таҷрибаомӯзии ман дар ҳамин рӯзнома гузаштааст ва баъди хатми донишгоҳ ҳам ҳамчун рӯзноманигор фаъолияти худро дар ҳамин рӯзнома шурӯъ кардаам. ҷамъ дар рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон 6 сол фаъолият доштам. ҳар чӣ ки дар журналистика омӯхтаам маҳз аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон омӯхтаам ва ҳамин шабу рӯз
як китоби худро таҳия карда истодам, барои чоп омода карда истодам. дар ҳамон ҷо аксари материалҳо аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ҳастанд. яъне рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон дар зиндагии ман, дар фаъолияти рӯзноманигории ман нақши марказӣ дорад. ман баъди рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон дар Садои мардум, дар рӯзномаи ҷумҳурият, дар дигар идораҳо фаъолият доштам, лекин ҳамеша бо рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ҳамкории хешро идома бахшидаам. имрӯз низ масъулини нашрия чун анъана барои тарбияи насли пурқуввати рӯзноманигорон кор мебаранд. онҳо бо донишгоҳҳои мухталифи кишвар ҳамкорӣ карда саъй менамоянд ҷавонони соҳибистеъдоду саводнокро ба соҳаи журналистика ҷалб кунанд. ҳамзамон баҳри беҳтар намудани шароити моддии кормандони ҷавони рӯзнома низ талош доранд. шароити кори мо ҳарчанд ки хуб аст, лекин барои манзили зисти ҷавонон ки аксарияти кормандони моро тавре гуфтем ҷавонон ташкил мекунанд, барои ҳамин муҳайё кардани манзили зист, ин ман фикр мекунам ки ин ҳамин мушкилоти рақами як шояд дар ҳамин ҷомеаи мо ба ҳисоб равад. барои манзили зист, бо манзили зист таъмин кардани ҳамин кормандони ҷавони рӯзнома мо саъй талош дорем. ба идораҳои дахлдор ҳам чандин маротиба муроҷиат кардем. мехоҳем ки ҳамин ҷавонҳо як сарпаноҳе дошта бошанду орому осуда ба корҳои эҷодӣ шуғл варзанд. масъулини ҳафтанома дар баробари дастгирии нафарони соҳибзавқ кормандони собиқадоре ки нашрияро низ аз мадди назар дур накарда аз ҳоли онҳо хабардор мешаванд. яке аз собиқадорони ҷавонони Тоҷикистон Апаи Гулчеҳра Фозилова аст ки аз синни 18-солагӣ дар редаксияи нашрияи мазкур кор мебарад. ӯ мегӯяд дар давоми солҳои зиёде ки дар ин даргаҳ фаъолият кардааст ҳамеша дастгирии роҳбаронро нисбат ба собиқ кормандон ҳис менамояд. ина Мирзошоев ҳастанд, Ойтиҷон ҳастанд, Ғуломова 94 дар омадан, зиёдаи 50 соли умршонро дар газети ҷавонон гузаронданд. мо бо қати шумо инабо дар телефон афсӯс ки касал буданд, шумо қати гап зада натонистанд. ако ман ва ёи ойти мегуфтанд, мана ойтича мегуфтанд. ами бачаҳое ки ҳамон вақт ина кор мекарданд, Шарифзодаву Отамуроду мисол ина бачаҳое ки инҷа буданд мегуфтанд ойтича ойтича. ҳозирам мегӯям ойтича. охи ойтича пир шуда лакай. нах ман ойтича бошам. инке барое ки то ҳозирам мега ойти ки ҳастанд шумо ойтичае. барои ҳамин ана Самардин вай кард, бачаҳое гирифта рафт хони ойти. ҳар сол рӯзи матбуот 11 каса камам ки бошад кӯмаки моддӣ мерасонанд. айни замон дар идораи ҷавонони Тоҷикистон зиёда аз 20 нафар фаъолият доранд ки аксари онҳоро рӯзноманигорони ҷавон ташкил медиҳад. ҳар яке аз онҳо дар пешрафти кори редаксия саҳм гузоранд ва талош меварзанд то матолиберо пешниҳод кунанд ки паҳлӯҳои мухталифи ҳаёти ҷомеаро инъикос намояд. албатта дар шумораҳои имрӯзаи рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон матолиби хонданӣ, матолиби мондагор кам нестанд, вале дар шароити имрӯз, дар шароити рақобати шадид байни нашрияҳо фикр мекунам рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон сифати матолиби худро бояд боз ҳам беҳтару беҳтар кунад то ба ниёзи хонандаҳо, ба ниёзи рӯзафзуни ҷомеаи Тоҷикистон посух гуфта тавонад. имрӯз аз чопи нахустшумораи нашрияи ҷавонони Тоҷикистон 84 сол пур мешавад. чун барои дарози тайкардаи ҳайати эҷодии ҳафтанома менигарем, маълум мешавад ки кулбори онҳо пур аз эҷодкориҳост ва бо вуҷуди тарихи беш аз 80 сола доштан он ҳанӯз ҷавон асту аз он чашмаи меҳру садоқати ҷавонӣ ҷӯш мезанад.